салому алейкум бародаро, ғарибо, ҳама каса дар канали мо хуш омадед дӯстон. Марҳамат, имрӯза дар видеои мо ина менамуд кафел, чертёж барои одамое ки кафел мезананд, ягон мисол ягон чӣ мекунанд барои ҳамао дӯстон. Бинед дӯстон, ина дига намудши икратшид, ина марҳамат бинед и бараки омад дӯстон. Ай угл сар кардем ша. Ина марҳамат бинед бародаро, ина менамуд кафелай, ина кафели хичил. Дӯстон, ҳаряташ дихели чӣ хати задем ша, бе крестикӯи намуд задемуш. Метавонед шумо дар хонаотон ё ягон дар ягон ҷо боша, метавонед бинед, метавонед бизанед. Ина мехе рафтеста, ина фақат мода ина ин кусок мондеста, ин угл кусок ҳамин чизо мондеста дӯстон. Ина оли бо насиб боша баъда затирка кардан сиёнка мекунем метентуна кухля инеҷа оли фартук меша бародаро, оли бо фартука насиб боша задем сиёнкатон мекунем, нишонтон метем чӣ хел фартук меша. Ҳамаи амира дар видеои гузашта насиб боша нишонтон метавам. Ҳамин дар ҳамин канал обуна шавем, насиб нишонтон метавам, мебинед ки чӣ хел меша. Ина мехе полни худ кафел меша меоям бародаро, ина мехел меоям, ҳамин так анса ина мехел меоям то гуфти чӣ ки ҳамин ина дара меоям. Ина рафтестем моака бародаро, рафтестем ин то ҳамин дара меоям. Ина марҳамат бинед, ина кори мо, ина мехе кор. Ина фақат моро кусокамон мондеста, марҳамат кунед мехоҳа бина ё чӣ кунад. Агар хай бисёриётон метавонед дӯстон, медонам бисёриётон метавонед, лекин ман хостам як бор дига ман нишонтон битам. Ина бинед бародаро, чӣ хел омада, чӣ хел нест. Ина бинед кори мо дар ғарибӣ ина мехе мезанем. Мақбултон шава, агар марҳамат бинед ягон ҷода дар кортон меша дӯстон. Ина моро ҳечи намон, ина замони қак ав набошаш тамом, дига ҳечи нест. Дар канал бародаро обуна шавем, фикратонро дар комментария бинависед. Бо насиб боша видеоҳои бештар баъдтар насиб видеои хуб мебарояд. Ина дӯстон, фақат ҳаракат кунед. Дар канал обуна шавед дӯстон. Чӣ фикрҳое дорем, чӣ чизое дорем, пурсен, айдаст меомандигиро ҷавоб метем та дӯстон. Ина саломат бошед. Худованд нигаҳбони ҳар як ғарибо бошанд. Ҳама вақт сарбаланду хонобод бошед.